салом бинандагони азиз, манзури шумост барномаи хабар барои ту. оё медонистед ки шабакаи иҷтимоии Facebook моҳи феврали соли 2004 аз ҷониби донишҷӯи 19-солаи амрикоӣ Марк Цукерберг таъсис ёфтааст. идораи марказии он дар Менло Парк, яъне Калифорния ҷойгир аст. Facebook ё ин ки ҳамон Мета инчунин моликияти мессенҷер, WhatsApp ва Instagram мебошад ки истифодабарандагони он хеле зиёданд. аммо рӯзи 1 март корбарони Facebook аз як қатор кишварҳо барои ноҷуриҳо дар ин шабака шикоят карданд. ба иттилои Down Detector ки мушкилотҳои фаннии пойгоҳҳои маъруфи интернетиро назорат мекунад, мушкил субҳи 1 март соати 19:30 ба вақти Москва сар задааст. ба иттилои Down Detector ки мушкилоти фаннии пойгоҳҳои маъруфи интернетиро назорат мекунад, мушкил субҳи 1 март соати 19:30 ба вақти Москва сар задааст. طبق معلومات Down Detector اکثریت کاربران یعنی 49% از مشکلات در وبسایت، 47% در برنامه و 5% از مشکلات افزاریزاسیا شکایت کردند. ساکنان روسیه، فرانسه، ایالات متحده آمریکا و یک قطار کشورهای دیگر نیز به این مشکلات دچار شدند. ای وای، اگر این پرابلم در تاجیکستان آید، پس حالمان در فیسبوک بد می شود. мақсадам ин фикри аслан мо буд. шумо низ ба ин ноҷуриҳо дар шабакаи иҷтимоӣ рӯбарӯ шудаед ва агар ҳа, дар кадом шабакаи иҷтимоӣ? фикрҳои худро дар комментария нависед. ва бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.